27 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар нерӯгоҳи обии Роғун нахуст бо ҷараёни корҳои анҷомёфта дар бинои дарвозаҳои садамавии таъмирии нақби сохтмонии Қабати 4 шинос шуда бо пахши тугмаи рамзӣ ба фаъолияти иншоот оғоз бахшиданд. дарвозаҳои садамавии таъмирии нақби сохтмонии Қабати 4 дар баландии 1088 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буда, корҳои бунёдӣ бо назардошти меъёрҳои ҷаҳонии соҳаи энергетика анҷом ёфтааст. дарозии дарвозаҳо 12.5 метрро ташкил дода, бо истифода аз маҳсулоти корхонаҳои ватании насби таҷҳизоти гаронарзиш сохта мешавад. бояд гуфт ки корҳои сохтмону васалгарӣ дар ин иншоот аз соли 2019 оғоз гардида, онро бинокорони корхонаи пудратии ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷикгидромонтаж ба иҷро расониданд. иҷроиши корҳои васлу насби оҳанфулузот ва таҷҳизоти гидромеханикӣ дар ин минтақа мутаносибан 1150 ва 936 тонаро ташкил медиҳад. дарвозаҳои таъмирӣ дар нерӯгоҳҳои обӣ яке аз ҷузъҳои муҳими иншоот ба шумор рафта, дар ҳолати таъмир ва садама истифода мешаванд. корҳои сохтмонӣ дар ин нақб аз соли 2019 оғоз ёфта, то ин дам 99% онҳо ба анҷом расидааст. ҳар як маҳсулоте ки дар ин нақб дар замони сохтмон истифода шуда, аз санҷиши озмоишгоҳ гузашта баъд аз он ба истифода дода шудааст. пешвои муаззами миллат зимни ташрифи худ ба ин нақб аз корҳои анҷомёфта хабардор шуданд ва ба сифати корҳо баҳои баланд гузоштанд. моро зарур аст ки аз гузашта дида саъю кӯшиши зиёдтар намоем ва корҳои ояндро боз ҳам босифаттар ва сари вақт анҷом бидиҳем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нерӯгоҳи обии Роғун баъди боздид аз дарвозаҳои садамавии таъмирии нақби сохтмонии Қабати 4 аз шохаи айн нақби мазкур дидан карданд. нақби сохтмонии Қабати 4 аз шохаҳои А ва Б иборат буда, вазифаи онҳо тақсим намудани ҳаҷми об ва паст кардани шиддатнокии ҷараёни он мебошад. иншоот ба истиснои баромадгоҳ 1770 метр дарозӣ дошта, қутраш 15 метрро ташкил медиҳад ва иқтидори обгузаронии он 3500 метри мукаб дар як сония мебошад. барои мо бисёр боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки имрӯз бунёдгузори нерӯгоҳи барқии обии Роғун пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мо мулоқот намуда ҷиҳати анҷом додани сифати корҳои боқимонда дастуру супоришҳои мушаххас доданд. пас моро зарур аст ки ҳамчун шаҳрванд ҳар як сухани пешвову роҳнамои худро сармашқи кори хеш карда дар бунёди ин иншооти азими аср саҳми худро гузорем ва ба боварии пешвои миллат сазовор бошем. дар минтақаи камераи дарвозаҳои шохаи А кор тибқи лоиҳа идома дошта, то имрӯз корҳои бетонхобонӣ 1271 метри мукаб, корҳои кафшергарӣ 489 метр ва васлу насби варақаҳои оҳанин ба пуррагӣ ба иҷро расидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо корҳои анҷомёфта ва суҳбат бо бинокорон аз натиҷаи кор дар ин минтақа изҳори қаноатмандӣ намуда, дар оянда барои саривақт ва мувофиқ ба талабот иҷро намудани корҳои боқимонда дастурҳои мушаххас доданд. маврид ба ёдоварист ки Роғун дар руди вахш бунёд гардида бузургтарин дар силсила нерӯгоҳҳои вахш аст ва бо иқтидори 3600 мегаватт дар Осиёи марказӣ ҳам калонтарин нерӯгоҳ маҳсуб мешавад. агрегати нахустини нерӯгоҳи обии Роғун 16 ноябри соли 2018 ва агрегати дуюми он 9 сентябри соли 2019 аз тарафи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуда буд. зимни боздидҳо президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз коргарон даъват менамоянд ки содиқонаву софдилона фаъолият намуда ҳар як кори ба зиммаашон гузошташударо тавре анҷом диҳанд ки садсолаҳо барои миллати тоҷик хизмат намояд. кӯшиш кунем ки ватанмонро обод кунем. номотон ҳарфҳои зарри қатъӣ навишта мешавад. аз ҳама кори савоб мекунем. шумо мушкилӣ 10-15 миллион оянда ки 30-40 миллион аҳолии Тоҷикистона кори савоб хайр мекунем. зиндагишона сабук мекунем. ин кори савоб аст, ин кори хайр аст. барои худмон мекунем, барои набираҳомон мекунем, барои ватанмон мекунем. муваффақият барои кор.
саломат бошед. зимни боздид пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода барои тезонидани корҳои бунёдӣ дар дигар минтақаҳои иншоот ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар ин қидаи СТ4 муддати 6 моҳ мешавад ки ман кору фаъолият карда назорати сифати хатҳои кавшергариро мебарам. вазифаи ман дар ин қида аз он иборат аст ки ҳангоми оғози кори челонгарон ман қитъаро пурра назорат карда сифаташро баъдам ба челонгарон иҷозати кор ва фаъолият медиҳем. барои мо боиси ифтихор аст ки имрӯз ҷаноби олӣ бо мо мулоқот доштанд ва дастуру супоришҳои мушаххас барои мо доданд. мо кӯшиш мекунем ки ба боварии пешвои миллат сазовор бошем. президенти кишвар нерӯгоҳи обии Роғунро яке аз сарчашмаҳои асосии рушди иқтисоди миллӣ ва таъмини зиндагии шоистаи сокинони кишвар номида пурра ба фаъолият пардохтани онро барои давлату миллати тоҷик дастоварди бузурги таърихӣ арзёбӣ намуданд. бунёдгузори Кохи Нур Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо бинокорон барои иҷрои рисолати шаҳрвандӣ ва саҳм гузоштан дар бунёди иншооти аср нерӯгоҳи обии Роғун ба онҳо изҳори миннатдорӣ намуда таъкид доштанд ки номи ҳар яки онҳо дар саҳифаҳои таърих бо ҳарфҳои заррин сабт мегардад ва барои ояндагон намунаи ибрат хоҳанд шуд.